Бардор омада салом алейкум навори ки ҳоз тамошо мекунем. Ягона мақсади дар бораи ихе чизо гап занем бардор ҳамие ки просто ради интерес. То што ки дар комментари ҳози мумкин бинависен ки ихе кора фақат Аллоҳ худаш медона, худаш карда метавона. Бале бардор ман медонам ки саволоиде ки одами оддӣ ҷавоб надора, Аллоҳ фақат худаш ҷавобша медона ва боре ки ай дасти одами оддӣ намея, ай дасти Аллоҳ худаш танҳо меяв ва ҳамаи кор ай дасти худаш меяв. Ин кор аллакай фаҳмо, ин кор ҳамаи мо медонем. Ягона мақсаде ки ихе видеоро тамошо мекунем ради интерес просто тамом. Касе ки интерес най бардоро тамошо мекунем. ва ба дӯсторои варзиш гуфтанем ки дар тамоми бозингари ҷанговар шумо метавонед ки ба ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардаги бигзарен, регистратсия кунен, ба промокоди Шарипов бонус ба даст биёрен ва сум бурд кунен. Ссилка дар комментария закрепит кардаги фаромӯш намекунем ки ба наздики бои Ҳабиб Нурмагомедов. Так што шанс ай даст надед. Ҷон Тейтер одаме ки ба як гуфтае ки дар замон сафар кардаги. Историяи Ҷон Тейтер соли 2000 баромадагие вақте ки ӯ якчанд суратҳои худша дар интернет пахш мекунад ва мега ки ай соли 2023 омадагие ва мақсади омадани ӯ коррои воение ки баъзе оборудованиёро бояд ки нигоҳ бидорад, яъне ки ақиб омадагие ки мумкин дар оянда ҳамун оборудовани ягон ошибка шидагие ақиб омадагие то ки ҳамун кора ислоҳ кунад. Ва Тейтер мега ки соли 2004 ядерни ҷанг шидагие, яъне ки дар 2004 ин вақт намешава ин кор. Барои чӣ? Тейтер сафар дар замон мекунад, оне ки дар замони параллелни. Ба гуфти ӯ ки ҳамхели мисол вселеннаи худмон, ҳамхели ҷаҳони худмон ҳастай бо дар дигар ҷо мисли ҳамевори. Разницаш вақт қатъия. Мақсад имрӯз дар иҷа 2019, дар уҷа 2023 ё ки 2000 не ки аднои тож ҳамия, не ки тамоман дигар ҷоя. Ай одам мега ки ман дар ҳамиё сафар мекунам, яъне ки сафар мекунад дар замон бо параллелни да худи ҳамиҷа да не. Фаҳмидед? Да, конечно. Яъне ки агар 2019, 2018 брава, 2018 мерава, не ки амиҷа да нестай, параллелни вселенни да. Ӯ тамоман дигар ҷо ҳамай. ҳамудам одамое ки ҳама хел илма таҳқиқот мегзаронанд гӯё ки ҳама хел ҷоя параллелни, яъне ки ҳама хел одамое ҳама хел кор мекунанд, ҳама хел чӣ мекунанд. Не понял. Ну, очень интересно. Ва одамо дар ин гап бовар накардан гапҳои ӯ да, не ки ӯ дарҳол чертёжи ҳаму мошине ки ба воситаи ҳаму дар замон сафар мекунад ёдам, яъне ки замони мо омадагие нишон мета ва чертёжаша нишон мета ва номи ӯ 304. Ва не ки дар иҷа ба савол ба миён меояд ки хай омадӣ ба мақсади ягон кори хитар кардан, чӣ дар корае ки ҳама одамо дар информатсияро бугӯй ва одаме ки мисол тарроӣ кардан, ту тамоми чертёжи ин мошина ай ки ҷо дорим. Мақсад бале ози мо мошин дорем, мошине ки ҳамаи мо мисол қариб дорем, мешинем ҳай мекунем, мо чертёжро надорем. Ва ягон касам агар дигар планета ягон чи биёя буга ки чӣ хеле мошинтон ку чертёжа мера мара бифаҳмон, мо чертёжро надорем. Тейтер ҳаму волноиро ки гуфта ки ба воситаи ҳаму сафар дар замон рух мета, олимо тонистанд ки доказат кунанд ки ҳамун намуд волное ки ӯ гуфтак вуҷуд доранд. Яъне ки вақте ки ӯ гуфтак, олимо ӯ вақт доказат кардагӣ набуданд вуҷуд доштани ин гуна волноро. Баъди гуфтани ӯ дар асоси гапи мо кофтан дар асл будай ҳамин намуд волно. Ё ин ки ӯ рост мега, ё ин ки ӯ ай олимода донотарае ки ҳамин намуд волнара вуҷуд доштанаша пеш айём медонист. Хеш мо чӣ фикр дорем бардор дар комментария бинависед. Филадельфийский эксперимент, яъне ки дар ин эксперимент чӣ гап мешавад? Мақсад ҳамин буд ки дар атрофи техникаи ҳарбӣ ҳамин хел электромагнитни полия бисозанд ки ӯра зашад кунад, мақсад ягон чи ӯра зада натонад. Дар натиҷа як ошибкае мешавад ки ҳамаро дар ҳайрат меорад. Мақсади аввали эксперимент ҳамин буд ки электромагнитни полия ҳамун техникаи ҳарбира тамоман нопадид мекард ай радари душман, яъне ки бояд ки ӯ наметофта радар. Ва дар вақти анҷом додани эксперимент дар атрофи корабль ҳамин хел тағйиротҳое ба вуҷуд меояд ки дар натиҷа корабль нобуд мешавад ва баъдан пайдо мешавад бо дар дигар ҷо, яъне ки айҷо ба ҷо мегузашт. 181 нафар экипаже ки дар корабль буданд, сиҳат саломат танҳо 21 таш бармегардад баъди ҳамин эксперимент. Ва ай мондагиёш 27 одамаш як қисми бадани ҳамин корабль мешавад. Аз 13 кас дигараш ай облучени зарар мебинанд, а мондагиёш гум мешаванд. МС Амрикода официально ин корро тасдиқ накарданд, не ки гап хабар дар бораи ин кор аллакай ба тамоми ҷо 5 дегия. Бале агар рост ҳам боша, МС ин корро тасдиқ намекунад. Ва бародаро ба як гуфтае ки як одаме ки дар ҳамин эксперимент иштирок кардагӣ буд, тонист ки ба оянда сафар кунад.
ва гапҳое ки ӯ мега мумкине ки тасдиқ на ки рост буга. Яъне ки ӯ чӣ мега? Ӯ мега ки дар оянда дид ки чӣ қадар медицина пеш рафтагия ва телевизорҳои калони плоски рангара дид. Вале бародаро мумкин ҳозир шумо бигӯен хайр чи телевизори плоски калони ранга ҳастай ҳозир. Бародаро гап дар ин ҷае ки эксперимент аввали соли 1940 гузарондагӣ буд. Яъне ки дар он вақт хел телевизора дар бораш может мумкин яхе одам тасаввурам кунад ки ба худаш ки хай оянда дар мохи телевизорро бишавад. Намедонам бародаро ин тасаввури ӯ буд, выдумка буд, шайтонӣ буд, айростӣ буд. Шумо фикротна дар комментария бинависед. Бо як гап дига меравад ки ФБР проекти эксперименте ки Никола Тесла дошт барои сафар дар замон, Никола Тесла як чанд вақт пеш ай гузарондани ҳамин эксперименташ вафот мекунад. Совпадение? Да, совпадение. Яъне ки успед намекунад. Ва ҳама материал оиди ҳамин эксперимент дар дасти ФБР меғалтад. Бардор дар ҳамин ҷа видео ба поён мерасад. Фикр ақидатна ҳатман дар комментария бинависен ва агар ҳамин хел видео дар шумо интересни бошад дар комментария баён кунед ва мегзарем ба салому паёмҳои шумо. برادران عزیز به شما داروی گیاهی رو توصیه می‌دهم اپیدمی پستا برای بقوت کردن مردانگی برای شخصانی که کودک دار نمیشن فوی اسپرم رو زنده کردن، همچنین برای شخصانی که در وقت همخوابه شدن به حرکت میباشند و همچنین برای ورزشکاران توصیه داده می‌شود. یکی از داروهای گیاهی دیگر اینفرینگ میباشد برای مردهایی که زنهای خود را راضی نمی‌کنند در وقت همخوابه شدن تیز کارشان را تمام می‌کنند. شما می‌توانید همخوابه شدنتان را تا 45 دقیقه دراز بکنید. سمیوان برای وزن گرفتن و شخصانی که ورزش مشغولند به نهایت پیشنهاد خوب میباشد. خلبه برای خنک زدگی، سنگ گرده، پروستات، پیشابدان، همچنین حدیث پیامبر است که به صد درد دوا میباشد. برادران عزیز اگر شما خواهید که از این داروی گیاهی دسترس کنید با رقمی که در روی اکران میبینید زنگ زنید. توجیک بچه السلام علیکم. علیکم سلام. کاروچ افندی در تاکسی میشینه، تاکسیچی میگه کجا میری؟ افندی میگه نمیدونی که من کجا میرم، برای چی تاکسی شیدی؟ اسلام دولتов. Салом алейкум ака, алейкум салом. Братан, соли тинҷи? Раҳмат брат. Якм лайк, якм комментария. Довуд Давлатов менависа. Короче, як шер дар раҳ рафтааст ки баъд дар даруни ғор меғалта. Маймун дар болои дарахт иштагиай мазоқш мекуна механда. Баъд шера қарш мекуна мега оли ма тара биқапон фалон мекунем короче. Баъдан маймун ая дарахт ба дарахт дигари парданияе ки шохи дарахт мешкана меғалта. Маймун дар дуруни ғор мезана дар пеши шер. Баъд шер мега қабидемад маймун. Маймун мега худо бизанам бахшишпурсӣ омадам. CGBBBBVFI. Ну нахер. Отец. Салом акай Муҳаммад. Алейкум салом. Саломи мара ба бачаҳои серебрист. Саломи мара ба бачаҳои себистон расону ду склет ҷанг мекунанд, якташ мега дар остовон назанӣ. Сайра дар киҷо бизанам. Макс менависа. Короче афандиро бирасон ака. Шоҳ сар шуда китфи афанди мемонда мепурса. Ту барои даёсо чӣ мешавӣ? Афанди мега болишт. Сабр тиҷи. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Короче афанди зиқqa ба ҷураш мепурсад чӯ кади зиққи? мега имрӯз айкор барвақт биромадам хирсандии када хона рафтам ки зан мақати кавалерш қабидам. Ба ҷураш мепурса ки ҳардуша куштӣ ба пистолет ё ки ба курша? Афанди мега не дара дарушон сахт пӯшидам ва фикрам ки хичон хит кардан ки ман хафа шидам. Пишти хей занак тирма шиштанам намеарза охи. Ура удалит мекунӣ ай ҳаётат. Ба мераят ҳадияша мегирӣ. Ориф Набиев. Салом алейкум ба ҳама мусалмонои рӯи дунё. Алейкум салом. Сомон Сафаров. Салом алейкум. Ай хитой ба бачаҳои панҷӣ. Баха респект брат. Саломи мара ба акам Холмурод Муродов расон. Обод бошӣ брат. Саломат бошӣ брат. Футбол. Салом алейкум бародар. Алейкум салом. Убу Байдло. Салом алейкум ва раҳматулло. Алейкум салом ва раҳматулло. Сози тенҷи саломатит хуба акай Муҳаммад? Шукр Аҳмад браҷон. Саломи мара ба братам Муҳаммад расон. Тиҷики Озод. Салом ба ҳамаатон. Алейкум салом. Абубакр Каримов. Салом алейкум Исим Шарипов. Брат, кинои Игра престолов чӣ хеле запис кардагиай? Некбах Сайнабиев. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Ҷумахон Баротов. Салом айноми ғарибо ба шумо акай Муҳаммад ва саломи моро ба бачаҳои Кулоб имена ба даҳум расон. Алейкум салом ба бачаҳои ғарибо ва салом ба бачаҳои ғарибо. Сборнаи клипи. Салом алейкум ака. Алейкум салом. Бародаро дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. Агар ҳамин намуд видео дар шумо махбул бошад дар комментария бинависед.
ё ин ки чӣ хеле видео шумо да маъқулай ҳамура бинависен, барое ки ман бифаҳмам ки видео да шумо маъқул шуда ё ин ки не ба тариқи лайк дизлайк да ман нишон бутен ва бордоро дилтангӣ накунед, видеоро ба дигар дӯстотон дар ҷое ки ҳастен падилитса кунед, ӯ ҳам тамошо кунанд, ҳаловат баранд. хайчи бордоро видеои нав интизор шавед. Хайр, то видеоҳои оянда.